салом ҳаводорони филми хусури ман. медонам ҳозир як бора ҳаматон шӯриш мебардорен ки кинора дер бироварден, лекин дӯстон, шумо ҳам бояд моро фаҳмед. Бо сабаби набудани саломатии баъзе ҳунармандон мо натонистем барвақттар киноа шурӯъ кунем, лекин ба боварӣ гуфта метавонам ки сезони навбатӣ дар сатҳи олӣ пешкаши шумо хоҳад шуд. хайна мо бо бисмиллоҳ кора оғоз кардем. иҷа коргардон Набиҷон Пирматов саҳнара ба мо фаҳмондастанд. медонам ки як бора мара дар хонаи падарам ҳайталӣ дида ҳайрон мешавед. ҳамхене подписчико, мо қатъи эмин падарма хабаргирӣ омадем, лекин дар ин боду ҳавои гармӣ худам як одами торик сухта инам хеле пухта ҳастам. ҳатто оператора бинен ай гармӣ кор кардан натонистастанд. хай меҳмона бераҳмаш омадай дар нем пеши ота мара сияҳ кардастай ҷанг андохтастай. хай як эмин чуҷаи учаш бояд нозунус куна. ин нозунусша отам агар бардошт кардатон, шояд отам бардошт кардатона. хай характери отама ҳаматон медонед, лекин акай абум 100% бардошт кардан наметона. подписчико, хай акай отама хабаргирӣ омадем, игаштай дар пеши отамара сияҳ када меҳмона бераҳм шадидена омадай меҳмонӣ бо гап хабар кардастай. дӯстони азиз, дар ҳамин боду ҳавои гармӣ ҳама меҳнату заҳмати мо ба хотири як лаҳзаам бошад ба шумо фароғат бахшидане ки мо меҳнат мекунем ва мехоҳем ки шумо моро дастгирӣ кунед, меҳнати моро қадр кунем, ба назар бигирен. ҷахай акай абум қатъи отам чун ҳар вақта навбатакон дора барои авқот кунику спорт кардасиям ки ту гӯшта бисёр дохтӣ, ман гӯшта кам дохтум, нем ҷанг ҷанҷолои хичонда саргардонан дар як дунёи диган. хай дар охир баҳсашон пухта шуд, як авқотча кардем, шидем сари дастархон, ҳамакаса хӯрдем мазза карда. дар иҷа акай абум эмини чуҷаи очаша авқот хираёту дисай наметонам. иҷа акай абума дидесена дар боду ҳавои тоза ҳоличик меган, чӣ меган ко ҳамдашта мо ҳоличик мегем, шумо намедонем. мурчачаи майдачаи кучулуи ма. ҳама дар саҳна тайёрӣ дидестанд то нақшона зур бозӣ кунанд. айҷа абу боша ба ҳоличики худаш саргардон, мурчача боша пас дои мара гирифтай лави об рафтастем ки мада ёрдам куна ниницаи хуслучаҳай. ҷа давлениётам баланд шудай пас шудай шомурода фарёд кардем, ҳарчами шомуроди бечораам ҳаст. дӯстони азиз, агар ҳамин рилсма дастгирӣ карден, кадрои пай саҳнаи дигаришам мепартом. дар назарат наметобад. ман ҳеҷ вақт 50-60 ҳазор сомонам хе наличи гирифта бурда тилло намехарам. ҳар вақте мефаҳмам тахфиф аст ва ё ин ки ягон иқдомои нек, баъд мерам тиллоҳои дилхоҳам мехарам. чӣ хеле ки дар кохи ҷавоҳироти ақиқа мегӯянд қарз мераваду тилло мемонад, ана мехел ман қарз мегирам, лекин тиллоҳо меистад. чун ин лаҳза дар бораи қарз гуфтам, дӯстони азиз, дар кохи ҷавоҳироти ақиқа иқдоми зур бо алиф оғоз ёфтааст. аз 20 то 30 май ҳамагӣ 7 рӯз иқдоми зур аз алиф мондааст. бидуни фоиз, бидуни пешпардохт шумо метавонед ки ҷавоҳироти орзуҳои худро имрӯз ба даст оред ва маблағашро дар муддати то 18 моҳ қисман супоред. шумо мебиёед интихоб мекунед ва бо ҷавоҳирот ба хона меравед. пардохтҳо онҳо оҳиста оҳиста тақсим мешаванд ва ба бюджети шумо таъсири ҷиддӣ намерасонанд. зевар бо шумо мемонад ва пардохтҳо тадриҷан тамом мешаванд. ва ростӣ гӯем, тилло имрӯз на танҳо зебогист, ин беҳтарин сармоягузорист. мошин арзишашро гум мекунад, тиҷорат ҳамеша хавф дорад, аммо тилло сол ба сол гарон мешавад. пас чаро дар худ сармоягузорӣ накунем? азизони дил, такрор мекунам, аксия яъне иқдом аз 20 то 30 май амал мекунад то 18 моҳ. бале шумо дуруст фаҳмидед, 1.5 сол расрочка ва ин фақат дар ақиқа аст. дар дигар ҷои шаҳр чунин шартҳоро пайдо намекунед ва ин фурсати шумост, аз даст надиҳед. ам хел гарданом дард дорад ки дастом қатъи бу ба гӯшом қапида. намёка фаҳмидена духтаро, тиллома нишон додистам. мо занҳо бунво кай ай тилло сер мекунем? ҳеҷ гоҳ. хай бо тиллое боша ки қарз қатъи боша зуре. фикр мекунам зебу зинати зан ғайр аз либос боз анамин ҷавоҳироти тиллову алмос аст. шоир лоиқ шералӣ мегӯяд ки беҳтарин ганҷе ки одам ёфт гар симу зар аст, беҳтарин ганҷе ки гум кард ӯ
محبت بود است. حتی در شعرشان اشاره کردند که بهترین گنجی که انسان یافت گر سیم و زر است. دیدید و بسیاری ها من میگن که شما اینقدر پول کجا میابید که تیز طلا میخرید؟ راستی گپ من بسیاری طلا ما قرض میگیرم، کردیت. وقتی طلا میگیری پولش کم کم میتی در نظرت؟ ام خیلی گردنم درد داره که دستام قطعی بو با گوشم قپیده. نمیو که فهمیدین دخترم طلا ما نشان داد بیستم. ما زنها بانوا که ای طلا سر میکنیم هیچگاه خب طلای باشه که قرض قطعی باشه زوره. فکر میکنم زیب و زینتی زن غیر از لباس باز همین جواهراتی طلا و الماس است. شاعر لایق شعری میگوید که بهترین گنجی که آدم یافت گر سیم و زر است. بهترین گنجی که گم کرد او محبت بود است. حتی در شعرشان اشاره کردند که بهترین گنجی که انسان یافت گر سیم و زر است. دیدید و بسیاری ها من میگن که شما اینقدر پول کجا میابید که تیز طلا میخرید؟ راستی گپ من بسیاری طلا ما قرض میگیرم، کردیت. وقتی طلا میگیری پولش کم کم میتی در نظرت؟ तेरी अदा भी है झोंके वाली छुपी गुजर जाने दे तेरी लचक है कि जैसे डाली दिल में उतर जाने दे Проблема бисёри подписчицои мои ки фаберлиги омадагиам медонед чия? Вақте ки ман ҳар дафъа ки история мекунам мегӯям ки масалан ин директори хеле туҳфа мондагия барои регистратсия, ин директори хеле шумо чиста барои туҳфааш регистратсия мекунед. Не ки тасаввур кунед агар шумо просто фикри продвиженияша кунед, яъне ки бизнеса, раҳи бизнеса, хариду фурӯш не, командата калон кардана. То ҳар моҳ маоши калон мегирӣ. Ана нигоҳ кунед, вақте ки шумо полностью хуштон дар падарка, шумо барои падарка ҷимидестен, шумо вақту диққатон барои продвижение намемонад. Яъне ки шумо ай пули калон ки вай падаркара 1000 таша задагия мемонед. Агар шумора буфура ки продвижение хуб кунед, маошҳои хушрӯ бигирен ай фаберлик, девочки, ба номи худ шумо просто намедонед шумо чӣ айда шудастен. То метавонӣ ямоҳа маошро кати чанд қадар проблемата ҳал кунӣ, хонаводата проблемашона ҳал кунӣ. Причем ягон ҷо рафтан дар кор нест, ай хона буромадан дар кор нест, ягон ҷода пул споридан, регистратсияш бепул, маълумотгирӣ бепул. ҳар моҳ балота просто вай мекунӣ, да, намеғалтонӣ, чтоб звонят на галта. То просто командаи хуби худта месозӣ ки бисёри духтаракое ки дар командаи мо медоранд, хешта барошона регистратсия кардагиан ва ҳама каса оилавӣ пеш бурдестанд. Ма бисёри духтаракора мешиносам ки даже зану шу регистратсия кардагиан ҳардушон ҷимидестанд, ками камаш ҳардуш дар як моҳ 15-20 фақат маош гирифтестанд. Ака тасаввур кун, то ягон ҷода даже ризи кор кардаста бошӣ, бигӯ ки эна ман вақт надорам. Охир фаберлик вақти бисёри трена мегирад. Ти як соат ҳамагӣ дар WhatsApp ҷудо мекунӣ ҳар рӯз дар фаберлик. Чанқа ки бисёр вақт ҷудо карди ҳамон қад да фоида. Так вот девочки, ин кор именно фаберлик барои занҳои тоҷики мо беҳтарин корай. Ай чӣ сабаб? Ай сабабе ки ай хонат намебурой, ягон ҷо намерай кор кунӣ, миёнта хам кунӣ, сарта хам кунӣ. То дар дарини хонат шиштагӣ пул омадан мегира. Чӣ хел пул мебиёя? Ҳамаша Мадина Бану шумо да мефаҳмонад. Мадина Саидзода духтараки машҳурай дар Инстаграм ай сабаби пешрафт буданшон дар ширкати фаберлик. Именно Мадина Саидзода шумо да ёрдам мекуна ки чӣ хел шумо тезтарак ба пулаҳои баланд, ба маош, ба директори бирасен. ғайр аз оне ки шуморо худаш ба директори мерасона, худаш агар одам надошта бошӣ одам мепартоягн. Ҳама вақт Мадина дар фикри командаша, потому что командаш ки пеш рафт, Мадинарам пеш мерава. Ана Трамп дар оянда ҳам хали меши, командаи худ ки пеш барава, Трамп пеш мерай. Як команда як оила мешава. Фаҳмидед? Мо ҳамамон дар дастгирии якдигаримон. Поэтому девочки, хоин агар командаи мо дуромадан, маоши оилаи бои мо, маошҳои боии мо
ما را گرفتن ناامید نشوین. در این واتساپ نویسم مدینه بانو شما دا میفهمونن چیکار کردن در کار. با بار تکرار میکنم به پول ترا یاد میتا به پول ترا رجیستراسیا میکنه بیا که ما کار کن ایدمی زندگی باشن. فابریک ترا میتونه در ارزویی که تو چند سالا کلا سیجنه که یک سومون گرفتمانی برای ما ارزو در دوامی این بکارن 4-5 ماه برسونه. انا هوزی که تو درای رجیستراسیا کنی و ای هوزی در فکر کار بشه تو همه ارزوات уже به نزدیکی میرسی. اون دخترکان اگر در واتساپ نویسن نتونستن در اینستاگرام شون بنویسن حتما جواب میتن. دیاره که بهارش به خزان عشق میروید زیروی خاکی آن آسمانش چون دل ما به غبار بر شما بادا سلام. صوتی تویانه زهر سوی شود جلوه قامت دل جوی شود ای خدا توی شود توی شود امشب دل ما زی شادی ها پر شود پر خنده